салом алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Коргон тарафи дарвозаи нулевой медроем бари коргон қати дарвоза ҳаст, нулевой дарвоза мегӯям. ҳамин нулевой дарвозада омадем, рост омадан мегирем, сеюм проход тарафи дасти рост мегардем. ҳаминҷода як дукон ҳастай, беҳад чизош качествоаш бо дига хела, качествоаш бо дига хела, сангош бо ҷавстар задагия. ҳаминҷа баъд гулои навинка бисёр дора. мисол ҳар ҷо сёнка мекунем барои чӣ ки гулои ҳархелара шумо шинос шед бибинед. мисол мувофиқи вокуси хитон, мувофиқи хоҳиши хитон мисол заказ кунед. ина масалан ҳамиё 150 сомон дизайнеш қати сангои сесанга доранд, дизайн доранд. 150 сомон фасонои фасон шуд. инҷа зависит мекуна ҳами материал а ҳисоби чиёшонае. Серсанг задаги серсанг шумо да серсанг дар кора. мисол чӣ мекунем бо дар ҷой ҳастае ки ина маълумот шумо бубинед. инаи чизои ҳастанд барои одамое ки чиро мепӯшанд. барои одамое ки бо сиёҳшон маъқулае. ҳар маямё нархошон 150 сом нархи донае. мисол касе ки оптом мегира бо метавона ки муроҷиат кунад муда бо муш муда обшам оптома маслиҳат мекунем. инамиҷода ҳамаи ҳозир ҳамин чизои дидестем 150 сомон. материалошон ҷа доинган, доингои тозаан. маълумот касе ки мисол бозор мея бисёр вақт намешиносен шумо ки материал намедонед. ба ҷои доинг силинг ҳастай бо ба ҷои доинг силинг ҳастай. ҳамун силинг шумо мехарен мерен намефаҳмед. баъд ине ки чанд қабат мегарден мепӯшен. баъд мефаҳмед ки доинги тоза набуда. доинги тозада шумо метавонед ки чанд сол пӯшен, 4-5 сол мепӯшен. ҳамин чизои тоза ҳаминҷода ҳастанд. айрӯи ғафсиш мефаҳмед ки материал чӣ хелае бо ҳастай. инҷода чизои наз инҷа ҷое ки аптовия мо нархи донара гуфтесем 150 сомон. 150 сомон нархи донаша. аптош бо арзон мешавад. ин барои сангошина ҷав задагия. ҷав задаги намаълумат шумо вибртона кунед. инҷа расетка бисёра гуло бисёр мешавад. гулҳошон бисёр мешавад. гулои бисёр доранд. марҳамат анивира бо торна ҳастай. гулои торшам аҳамият бидем. ҳар кас ба вкуси худаш заказ кунад. инҷа бландия ду қатора як қатораш бо бландтара. анаи сия заминш гулош бо аҷӯй буд. инаи гулам нестай дар дигар ҷо. айнаи тарафаш бо ядаташ ҳаст. обшики ҷода гулое ки шумо дар кора ҳамиҷа меёвем. анаи бологиё ҳамаш бо дубайский паплина. дубайский паплина беҳад паплини хубае. шушта мепӯши иам вообще вайрона мешавад. анаи болода аст. ина болода мебинед. наём гулои нава. ина гулои нав. дубайский тоза. ина маълумот бибинед. дубайский тоза. ака ина сесанго ё дига материал на ҷи ҳамун материал хаб пула дига зара дубай ана во ина марҳамат дига ки ина як во дизайн даган ёш хеле як чам мефури ака рекламаш ки як ами чӯ хати мефури ай пеш бина не хеле не ами хати фурухта хушру метава бобина. ина оз гоя намуд нишон метум ки да ҳар ҷо нестай. ба чӣ фурӯвардаш наметуни ба чӯ не